ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа ва каса бардури азиз чӣ хелен созаен хубен саломатиётон хубай настренотон созай аки бачаи ачкидора гӯшен дар имзан авор чира гап мезана дар имзан авор бардури аз мошин замин рӯи кардагӣ нест он кас мошин замин дошта бошен дар маро кинен ки яд кас пресиде сабад хонаҳои заминимо сар мешавад шаҳри Ваҳдат шаҳри Исор шаҳри Бухтар шаҳри Хуҷанд ноҳияи Ҷайҳун ноҳияи Хӯросон ва ноҳияи Вахш хонаҳои заминӣ ҳастанд. Квартира арзон ҳастанд дар шаҳри Душанбе поёни бозори Корвон, квартира ҳастанд дар шаҳри Бухтар, шаҳри Кӯлоб ва шаҳри Ваҳдат. Қизиқи видео ҳамин ки як хонаи заминӣ тайёра ремонти зур дора медрои зиндагӣ мекунӣ 60,000 сомон ва як комната квартира дар шаҳри Душанбе 170,000 сомонӣ ай. Ва дигар чизои арзонам рӯи кардагам видео музора ба қизиқ то охириша тамошо кунед. Аз куҷое ки хона замин квартиратон дар корея дар комментария бинависед ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Он кас хона мошин квартира барои реклама дошта бошен дар номерои WhatsApp бинависед ман реклама мекунам. Як дона лайки бепла бужқин касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. Мерим усустак. мо чӣ хел пулдор шудем? ба шумо тарзи ба даст овардани пули бобаракатро мефаҳмонем. дар аввал бовар надоштам вақте наздикунам гуфтанд ки кор дар Фаберлик моро пулдор сохт. таваҷҷӯҳ кардам, дар тарозуи ақл баркашидам ки дар ҳақиқат хоҳиш бошад кор ҳам мешудааст ва пул ҳам меомадааст. ман фақат аз консултантҳо маслиҳат гирифтам то маро азо кунанд. бепул азо шуда номнавис шудам. тариқи WhatsApp борҳоро пешниҳод карданд. интихоб намуда барои хати дӯстонам фиристодам. яке духӣ харид, дигаре шампун, севуми бошад маҳсулотҳои дигар. хулос кори мо авҷ гирифт ва борҳо дар дурез дари хонамон меомаданд. аз ҷои нишаст пулкоркуниро ёд гирифтам. ширкат ба ман маош ҷудо кард ва илова бар ин тӯҳфаҳои зиёд фиристод. шумо низ аз замона ақиб намонед. дӯстони азиз акай Савдутиҷи яке навора сар кард ба қизиқ исе гӯшкӣ. Хонаи десем бардури азиз қарор дорад дар даромадани шаҳри Ваҳдат. айми сини Душанбе мерай ку ами даромадани шаҳри Ваҳдат ҷамоати Баҳор қишлоқи Қирғизонда будай. хонаи детаҷаи фасони хушрӯ кардагӣ 5 сотиқ заминда 4 дархона болода дора 4 дархонаи дига поёнда 4 та подвалам дора 1 та хонаи времянкаи дига ҳам доштае бардури азиз. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100%, ошхона баня ҳоҷатхонарам доштае. рӯпарои хонада мактаби Чайковский наздик будай ва қариби хонада масҷиди ҷумъахониам ҳастай. нарша бардури азизам мега ки 700,000 сомонӣ бугу бардури азиз. мақсад хонаи детаҷаи фасони хушрӯ дар ами даромадани шаҳри Ваҳдат 700,000 сомонӣ. агар харидор бошен айноми канали Сауду Теҷа гап занен шумода арзон мекуна. соҳиби хона мега ки агар мошин ё квартира дошта бошанд болои суман бита мешава. номерои телефони Тоҷикистон имо WhatsApp дора, номерои Россияшдам имо WhatsApp дора. бардури азиз занг зада хонаи арзона ай шаҳри Ваҳдат бихарен. агар мошин ё квартира дошта бошен болои суман битен мешидай. хонаи десем бардури азиз заминаи қарор дорад дар шаҳри Исор 6 сотиқ заминаи 4 дархона кардагӣ 4 дархона ремонташ коробка будай. соҳиби хона маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Исор деҳаи Уртабизда қарор доштай. свет дора мега овуш ба қарибӣ мешидай. нарша мега ки 130,000 сомонӣ бугу. 130,000 сомон бардури азиз. касе харидор бошен арзон мешава ва алиша меште бардури азиз. хай гуфтагӣ нест ки ба чӣ алиш мекунам. номерои телефонаш ҳаста занг зада мисол мепурсен ки ба чӣ алиш мекуна. 130,000 сомон мега арзон мекуна. пули урусиам дар бар экран навистагӣ. видеои пешнар аҳамият додам. бисёри бардорон мегӯянд ки ака аз ноҳияи Хӯросон ҳам хонаи арзон бумон. ина бардори азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Хӯросон 3 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ хонаҳо ремонт дора. соҳиби хона гуфтагие ки 4 ҳуҷра 1 кайлдор 3 сотиқ замин 2 ошхона 1 ана ҳамом 2 та оғил доштае бардори азиз. нарша мега ки 105,000 сомонӣ дар ноҳияи Хӯросон бардори азиз 105,000 сомон. пули урусӣ қати 719,000 рубл мешидай. хона ремонт дора бардури азиз. хай мисол медрои зиндагӣ мекунӣ. номерои телефонаш ҳаст занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. нанаи хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бухтар райони Вахш да гуфтагиай. шаҳри Бухтар райони Вахш
8 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, ремонташ ҳозирашда коробка будай. Бардури азиз хеле ки десен ана дар трезор часпондагӣ будай. соҳиби хона маълумот додагӣ ки хонаи фурӯшӣ мега дар ноҳияи вахш 8 сотиқ замин 3 ҳуҷра дора, кухни банярам доштай. нархиш 150,000 сомонӣ мега. марҳамат бардури азиз, зан зада хонаи арзона аз райони вахш бихарен. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри хуҷанд автостансия гуфтагиай, қариби автостансия да будай мумкин. ремонтиш коробка будай. соҳиби хона гуфтагиай ки ду хона я душ дора, дарвоза доштай мега, об свич ҳастай. адрес шаҳри хуҷанд автостансия канечкай маршрути 22А сушилка гуфтагиай. бардури азиз химсол амиха адрес додагиай. нархиш 250,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен мисол занг бизанем, бигӯян ки номерои канали Сауду Теҷа гирифтам, шумода арзон мекуна. пули урусӣ қати 1,712,000 рубл мешидай. дӯстони азизам, ака мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. бо диққат гӯш кунен. Квартира десен бардури аз қарор дорад дар шаҳри Чанбе, поёни бозори Корвон. яххонака квартира дар 6 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. дом новостройка квартирара нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Чанбе, поёни бозори Корвон, гранзавод. дом 6 этажа ва квартирарам дар 6 этаж қарор доштай. пад абои мисол тайёр будай, хай мисол шпаклёвкаш кардагӣ, нав ремонт кардагӣ будиянд. нархиш 170,000 сомониш мега. арзон мешава намешава нависагӣ нест. 170,000 сомонӣ. харидорои аниқ занг зада маслиҳат кунед. ва дӯстони азиз, мегзарем ба як квартираи фасони тозаи хушрӯ. бо диққат гӯш кунед. квартира десен бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки пештар номаш Қурғонтепа. яххонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 42 квадратни метрай, кӯчаи Айнӣ. дом новостройка квартира нав ремонт кардагӣ будиянд. соҳиби квартира мега ки яххонагаи фурӯшӣ дар 3 этаж қарор дорад, маркази шаҳри Бохтарда, кӯчаи Айнӣ назди прокуратураи шаҳрӣ. документош 100% марҳамат намоед. нархиш 250,000 сомониш мега. бардури азиз, касе харидор бошен занг бизанен, арзон мекадай. шаҳри Бохтар ана центраш дабдайда 250,000 сомон. касе харидор бошен, чӣ хеле гуфтам, арзон мекуна. пули урусӣ қати 1,172,000 рубл мешидай. дӯстони азиз, якчанд видеоро аҳамият додум. бисёре бардор мегӯянд ки аз шаҳри Кӯлобам квартираи арзон бимонен. гап нест бардори азиз, аз куҷое ки мисол хона замин квартиратон дар кораи комментария да бинависен, ман арзон меометам. бардори азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 31 квадратни метрай, райони Шамсиддини Шоҳин гуфтагиай. домои пешина квартираро нав ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот додагиай ки хона мисол шароитош хубай, стенка дорад дар зал, термос дора, кухни да стенка дошта мега. фурӯхта мешавад, ҳамаи шароитҳои зури бадай мега, шароитош хубай да. нархиш 235,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бардори азиз, занг зада маслиҳат кунед. ва бардори азизам, мегзарем ба як квартираи арзони дига. квартира десен бардори аз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. яххонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 40 квадратни метрай. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира мега ки ана дар шаҳри Ваҳдат, наздики военкомат, дар кӯчаи Барот. хона дар бинои 4 ошёна қарор дора мега. бино 4 ошёна, яъне ки дар 3 этажаш қарор доштай. масоҳаташ 40 квадратни метрай. нарша бардори азизам 185,000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, бо тарговат мекуна. марҳамат, занг зада квартираи арзон аз шаҳри Ваҳдат бихарен. дӯстони азиз, ба навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза аз куҷое ки хонаҳои заминӣ, аз куҷое ки квартираи фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хеле нархҳои зур буд. дӯстони азиз, барои дастгирӣ кардани канали мо як дона лайки бепала биҷиқем. ва касе дар канали мо меҳмонен, то ҳозира подписатсия кардагӣ нестем, форатон ки мисол ай ҳами канал замин, хона, квартираҳои арзон ягон рӯз бихарен. каналда бардори азиз подписатсия кунен ва як дона лайки бепала барои меҳнатҳои мо биҷиқен.
ва агар битонен ҳамин видеоро имо WhatsApp чи сайти дорем падилит сакнен, группҳодам падилит сакнен. мисолан бардоре ки мисол мо дар хонаҳои арзон шонароӣ кардан ҳаракат кунем ки бифурӯшанд, бо мисол хеле як кори хуб мешавад. бардори азиз бароям дастгирӣ кунен, ҳамин бардоре ки мисол чизе рӯй кардан ҳамон чизошона бифурӯшанд, бо хуб мешавад. ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои анда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад, дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва касе то охири видеоро қатъиман чақчақ карда тамошо карден, рақами 5 звездара бинависен. хаяка.